Zafira Elegance соли барориш 99 дӯстони азиз. Ман ин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед? ман ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробегаш 191,000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин аввали сидениҳо рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. мани ҳолати салон кафои мошин. мотор 1.6 Екатек сӯзишвориш газ бензин. Расход чӣ хеле газ киде? Газ кити да текати трасса сатта зиёд мегардад. расходаш 10 та киди трасса сатта мегардад гусосиян дохили шаҳр 85-90 километр мегардад гусосиян. довар мешавим санҷиши техникии яксолина дорад. нархи мошин 45000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 921 3700. Zafira B соли барориш 2006 дӯстони азиз. мошин вагон мебошад. ман ин намуди бернаи мошин. ман ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салонаш барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, ойначош электро, коробкаш механика, инҷа сентр замок, CD плеер дорад. ман ин бортош компютер, пробегаш 219,000 километр пробег дӯстони азиз. ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодаед? ман ин ҳолати салони қафои мошин. салонош бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2.2 сӯзишвориш бензин. расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. ман ҳолати мотори мошин. нархи мошин 67000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 37 23 93. Zafira Elegance соли барориш 2003 дӯстони азиз. ман ин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед? намуди бернаи мошин. ман ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. пробегаш 421,000 километр дӯстони азиз. ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодаед? ман ин ҳолати салони қафои мошин. бисёр дар ҳолати хуб. мотор 1.8 Екатек сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 4 дӯстони азиз. ман чӣ хеле ки дида истодаед? ҳолати мотори мошин. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 701 04 19. Opel Zafira B соли барориш 2006 дӯстони азиз. ман ин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед? ман ин намуд аз қафои мошин.
ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 4 электропакет, ойначаҳои пешшам электре дӯстон, коробкаш механика, инҷа сентр замок, CD плеер дорад, пробегаш 283 000 километр пробег. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мани шторкаҳои қафош мане. мотор 1.9 8 клапана екатек сӯзишвориш дизел мебошад. расхода 6 литр 6.5 литр 100 километр мегардад дӯстони азиз. манин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 45 40. Zafira Elegance соли барориш 99 дӯстони азиз. мани намуди берунаи мошин, мана чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 426 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. бисёр ҳолатош хуб. мотор 1.6 екатек сӯзишвориш газ бензин. расходаш 10 газкиди 80-85 километр мегардад. ҳеҷ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 92 816 44 94. Zafira B соли барориш 2006 дӯстони азиз. мошин вагонӣ мебошад. манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, сентр замок, бортош компютер, пробегаш 343 000 километр дӯстони азиз. манин ҳолати салони мошин. манин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.9 екатек сӯзишвориш дизел. расходаш вагони гусосиян ҷошве 5 литр 5 литр 100 километр мегардад гусосиян. инҷа оли санҷидагӣ не. нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 742 17 17. Zafira B соли барориш 2007 дӯстони азиз. мошин вагонӣ мебошад. манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, ойначаҳои пешош электра мебошад. коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, сентр замок дорад,
пробегаш 323,000 километр до'стони азиз. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодаед. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. газаш завахтгоҳи дӯстони азиз. расходаш 42 будааст. 42 литр бе 400 390 километр мегардад бисосия. ҳолни баҳкиди. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 65000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 899 92 28.